ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якм эълони имрӯза аст. дӯстон, мошинои алишӣ ҳастанд ки ба хона, замин, квартира кати дута мошин ҳастанд ки фақат вариантҳои алишӣ доранд. якум мошин аст Lexus RX ки 350 соли бароичаш 2050 сола. объем мотори 2.5 литра, яъне ки коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор ки коробка ҳамаш 100%, 4 та болони нав, 4 та диска, 1 сола ҳуҷҷат, қафош тонировка, кондитсионер, электропакет ҳамаш чоткаи мошин. дуюм мошин Mercedes-Benz C-класс ки сечка простой, соли бароишаш 1995 сола. судишвариш бензин, газ дорад. объем мотораш 2 литра, задни камера, телевизор, ҳуҷҷат, хоб баллонош наваста, диска, писка ҳамаш қоида ки инам алишӣ мешавад. ҳардуш дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор доранд. фақат вариантҳои алишӣ. замин бошад аз Абдураҳмони Ҷомӣ ёки хона, квартира, ёки аз шаҳри Бохтар хона, замин, квартира, ёки аз шаҳри Душанбе хона, замин, квартира. се намуд вариант дӯстони азиз ки кадоми шумо агар ҳамхели хонаҳои замин ёки замини холӣ ёки квартира бо ҳамин мошин алиш мекунанд соҳибшон. фақат вариантҳои алишӣ. агар ки мошино сумшон ба хонаи шумо нарасид, болоишон ба шумо сум метиҳанд. ба кадоми шумо агар ҳамин вариантҳо мувофиқ ҳастанд, рақамошон ҳастанд, дута рақамошон имо ба ҳасаб доранд, метавонед дар ин рақама муроҷиат кунед, алиш карда гиред. марҳамат. дӯстон, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳо. квартираи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар вайни Гарадок, пеши заправкаи Фароз гуфтагӣ ҳаст. соҳибшон, ду хонага квартира ҳаст ки дар шашум ошона қарор дорад, 54 квадрати метр, доми 6 ошона аст. дӯстон, хай бо бештар маълумота мегирем. обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер отделни ҳаст. хоб ванна ва термисшам, кондитсионер, мебел, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега муҳайё аст. фақат медоред зиндагӣ мега духонага квартира бо нархи 300 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад. мега ҷош мега беҳтарин аст. соҳибшон ҷои нағзи ҳамаи чизҳои даркорӣ ҳаст. бозам арзон ва муомила мекунем кадоме ки мехарад мега дар назди квартира. марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст. метавонем бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, бо хонаҳош кати духтагӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар ҷамоати обшорон гуфтагӣ аст. бардорон хай бо бештар маълумотро мегирем. назди офтоббаза ҳамин хел маълумот аст. яъне офтоббазма ҳеч ҳамин хел маълумот додагӣ аст. заминаш 10 сотиқ замин аст ки як седар хона уже коробка духтагӣ аст. болошам пушондагӣ. бо бештар маълумотро мегирем. дар инҷа об сечам аст. срочно мега сум далакора ҳамин замина фурӯш намудиянд бо ҳамин деволош кати ҳамин гирду ванаш маҳкам бо нархи 165 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад. 10 сотиқ замин дорад. ва кадом дӯстоне ки ҳамин хел хона қати заминш далакора аз ноҳияи шаҳри Туз, метавонем дар ҳамин рақама муроҷиат карда бештар маълумотро гирем. аз шумо хоҳиш меонам ки як лайк доронем ва видеонавора дар имотон подлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар Зарафшон ду гуфтагӣ аст. кӯчаи бобо ҳамдам 27. ҳамин хел маълумот аст. якхонага квартира аст. дар дуюм ошона қарор дорад, 37 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни дорад ва балконам дорад. мега соҳибшон балконшам дар ҳамин квартира, яъне ки ҳамаш 100%. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш термис, обу гарму хуб ҳамаш қоида ки хона ремонтш нағз барои зинда кардан 100% омода ва тайёр аст. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. мега соҳибшон срочно мега соҳибуш, яъне ки як хонагара ду хонага кардагӣ ҳастанд. бо хай айниқтар маълумотша мегирем. ду хонага уже тайёр кардагӣ ҳамин хел, яъне ки як хонага ду хонага кардагӣ.
ҳамирам бо алиш мекунем, мега ягон новостройка боша, мега вариантҳои алиши ҳам дора, ягон новостройка дошта боша, вариантҳои алиши болоиш мега сомтиам. Марҳамат дӯстоне ки ҳам квартира дар кӯб рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд, метавонем бештар маълумотшо аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар савхози Уртавуз гуфтагӣ аст, участкаи Бустон. Савхози Уртавуз участкаи Бустон ҳам хеле маълумот аст. Заминаш 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона андохтага, якта калидорам дорад, якта вераншам аст. Бания дар дарони хона кадагӣ, мега хона коробка аст, шикатур ва монтажам кадагӣ ҳаст. Фақат камтар як кораш мондагӣ аст ки хитон мекунем. Дӯстони азиз, сроочна мега сум дар кора фурӯш намудан хонара бо нархи 80 000 сомонӣ ки нархаш арзон 80 000 сомон мега соҳибшон. ба кадоми шумо агарам хел хонаи арзон лозим бошад, рақамҳошон дар поёни видео метавонем бештар маълумотша гирен. шумо агарам хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, муршид, чизе ки барои фурӯш дорен, дар номери имо ба саб роё ки дар видео оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Тец Кривойда пеши мактаби 12 қарор дорад, мегӯяд соҳибшон. Якхонага квартира аст, дар якум ошона қарор дорад, 38 квадрати метр, даронош калон. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, диван, кухни, гарнитур, кресла ҳамаш аст. мега хона мега бо чизи чорашкати фурӯхта мешавад, мега соҳибшон ҳамаи чизша қайтишон метиҳам, мега ҳамин чизе ки аст қайтишон ҳисоб када метиҳам, то яъне ки бо чизи чорааш. Дӯстон, ҷои нағза пеши мактаби 12, ҷои нағза мега соҳибшон доми нав ва ремонти замонавӣ бо нархи 260 000 сомонӣ бо фурӯхта мешавад, яъне ки арзон ва муомилаш дар назди квартира мега соҳибшон срочна мега сум дар кора. марҳамат дӯстоне ки аз шаҳри Бохтар ҳам хали квартира суроғ карда буданд, агар ки ба шумо ҳамин вариантҳош мувофиқ бошад, метавонед ки дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо занг зада гиред. марҳамат. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр гуфтагӣ аст. соҳибшон назди теппаи Самарқанда мега наздиктар аст. соҳибшон ҷои зура мега ҳамвор аст. дар инҷа уже одамо ҳама хона кардагианд. дӯстон, бинед вақтон агар мувофиқ бошад, замин срочна фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки 8 сотиқ замин аст. ҳуҷҷат ҳамаш 100% ки срочна бо нархи арзон када метиҳем, мега фундаментош рехтагиа 8 сотиқ замин, яъне ки 160 000 сомонӣ фундаментои гирдшам уже тайёр рехтагиа обсветчам ҳаст. ва кадоми шумо агарам хел хона замини холӣ лозим бошад, дар ҳамин рақамҳошо занг зада бештар маълумотша метавонед гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар дар 9 микрорайон пеши балнисаи Қарабуло гуфтагӣ аст. соҳибшон срочна фурӯхта мешавад. якхонага квартира аст, дар 5 ошона қарор дорад, 44 квадрати метр. об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон отделни дорад, термиз ва ремонти нав кадагӣ, мега соҳибшон ремонтша мега нав кадем, срочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 165 000 сомоние ки бозам савдо дар назди квартира мекунем, мега хоҳиш кардагӣ беҳуда занг назанам, фақат одамоне ки мисол дар кори маъқул кардагиянд биян аз пеш бинанд бо савдо мекунем дар 9 микрорайон назди балнисаи Қарабуло гуфтагӣ дар шаҳри Турсунзода. марҳамат, дигар маълумотша аз рақамҳо поён буда гирен. аз шумо хоҳиш шумо ҳамина ки як дона лайки бепултон намонед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши Корвон гуфтагӣ, пеши мости Корвон. бештар маълумотша мега ҷои нағза мега дар инҷа ҳолни худ хонае, уже одамо 100% зиндагӣ доранд, ҷои беҳтарин аст. дӯстон, заминаш 3 сотиқ замин аст ки 4 дар хона қатия калидорош дохтагӣ тайёр аст. об свет пастияни аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни дорад ки ремонти замонавӣ кадагиа срочна фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. камтар дигар муомила мешавад, мега дар назди фақат илтимос ки фақат одамони харидор занг зана, мега ака коргар будиам мисол беҳуда занг назана, мега ҳамин маълумотша ҳамаша мо дар инҷа фаҳмодагиам. дӯстон, фақат
яъне ки 3 сотика замин 4 дар хона тайёр аст. нархи 280,000 сомонӣ. муомилаш дар назди хона. маърҳамат хай кадомтон агар хариден аниқ бошед, фақат адресро метавонед гиред, рафта бинед ва савдо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем ки аз шаҳри Кӯлоб монем. квартира дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон якхонага квартирае дар 3-ум ошина қарор дорад. 28 квадрати метре обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона ҳамааш ҳастае ки як дона суратша равон кардиан, дигар сураташ набуда. хай мумкин барои шумо агар харидор бошед, мумкин гирифта роӣ кунанд. фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ ки ремонтшам нақд аст. ҳамаи шароитош муҳайё. рақамошон дар поини видео мондагӣ аст. ба кадоми шумо агар лозим бошад, дар ҳамин рақамҳо метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. як хонага дар 3-ум ошина 28 квадрати метре. дӯстон, шумо агар амхали квартираи фурӯшии хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯш доред, дар номери имо васаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламаш мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленский район, дар кӯчаи Истиқлол гуфтагӣ аст. соҳибшон хай бо бештар маълумотша занг дахтон мегиред. заминаш обши 6 сотиқ замин аст ки 3 дар хона қат як калидорош дохтагӣ тайёра ки хона хай реминка яъне ки ремонти миёна дорад, барои зиндаги кардан мешавад. гирди хона маҳкам аст. обсвет дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидавӣ аст. дӯстон аст ки барои зиндаги кардан 100% мешавад. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаомшам отделни ҳаст. бо нархи 140,000 сомонӣ. нархи арзон. хай бо бештар маълумотша аз худашон мегирен. документош мега 100% мега бе ягон камбудӣ, фақат одамони харидор. маърҳамат рақамошон аст. метавонед ҳамин рақамҳоро муроҷиат карда бештар маълумотша аз худашон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён аз яъне ки сентр як 10 километр истарак аст ки ноҳияи Бохтара пешинаш, яъне ки Кушониён. як хонага квартира аст. дар 5-ум ошина қарор дорад. 29 квадрати метре ки обсветшам аст. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаошон отделни средний ремонт барои зиндаги кардан 100% бо нархи арзон. 112,000 сомонӣ ки доми 5 ошина дар 5-ум ош қарор дорад ки нархаш арзон якхонага квартира. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳам квартира лозим бошад, дар ҳамин рақамошро метавонед занг зада бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред. 112,000 сомон соҳибшон гуфтагӣ аст. ягон маълумот агар ба шумо фаҳмона бошад, метавонед ки бештар маълумотҳои 100% аз соҳиби квартира гиред. шумо бардор агар амхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама, дар номери имо васаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш дар реклама дам мекунем ки ин буд 12 хона ки ба мо равон карда, мо пешкаши шумо кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.